салом дӯстони азиз, умедворам хубед ва омодаи тамошои барномаи сархати рӯйдодҳо. Имрӯз 20 апрел аст ва дар чанд дақиқаи наздики нашри навбатӣ аз он мегӯем ки истеҳсоли гӯшт дар Тоҷикистон зиёд шудааст, вале нархаш поин нарафтааст. Президенти Амрико гуфт ба Украина боз ба маблағи 1 миллиарду 300 миллион доллар кӯмак мерасонад. Як табиби тоҷикро баъди хатнаи номуваффақ дар Москав ба ҳабс гирифтанд. Матолиби ахбори озодиро низ маърифӣ мекунам. шабона рӯзи гузашта дар роҳҳои Тоҷикистон 2 садамаи маргбор ба амал омадааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, ҳодисаи якум дирӯз дар рӯи Ваҳдат Файзобод рух дод. Ронандаи 30 сола аз Ваҳдат ба мошини Opel Vectra бармехӯрад. Дар пай 2 нафар ҳалок шуда, 7 каси дигар бо ҷароҳатҳо ба беморхона интиқол ёфтанд. Садамаи дуввум дар ҳудуди ноҳияи Варзоб сабт шудааст. Худрави сокини Душанбе ки Opel Astra дар зери идорааш будааст, ба мошини Дуланд бармехӯрад. Дар натиҷа ронандаи нақлиёти сабукрав ва бародари 34 солаи ӯ дар ҷои ҳодиса фавтиданд. дар ҳамин ҳол 3 сарбози тозадаъват ки бо сарбозшикор ба хидмат ҷалб шуданд, ҳамроҳ бо як корманди комиссарияти ҳарбии Кӯлоб ва ронанда дар роҳ аз Кӯлоб ба Бохтар дучори садама ва захмӣ гардиданд. вазъи яке аз онҳо вазнин арзёбӣ мешавад. Як манбаъ аз бозрасии давлатии автомобилии вилояти Хатлон гуфт ки 2 даъватшаванда осеб дида, дигарон захмҳои сабук диданд. Дар ин бора 3 соат баъд дар барномаи ахбори Озодӣ гузориши муфассал пешниҳоди шумо мешавад. Президенти Амрико Ҷо Байден иддаои раҳбари Русия Владимир Путин дар бораи тасарруфи комили шаҳри Мариуполи Украинаро зери шубҳа гузошта эълон кард ки Амрико ба Украина боз ба маблағи 1 миллиарду 300 миллион доллар кӯмак мерасонад. 21 апрел аз 9 субҳ дар қасри Сафед Байден гуфт, шаҳодате нест ки Мариупол комилан таслим шуда бошад. Президенти Амрико афзуд, кишвараш 800 миллион доллар ёрии низомӣ барои муқовимат ба таҷовузи Русия дар минтақаи Донбасс ва 500 миллион доллари дигар барои танзими иқтисоди Украина ироа хоҳад кард. Президенти Украина Володимир Зеленский бо ибрози миннатдорӣ хотир нишон намуд ки кишвараш ба ёрии бештар ниёз дорад. Ба қавли Зеленский, барои ҷуброни хасороти иқтисодӣ ва идомаи ҷанг, Украина ҳар моҳ ба камаш 7 миллиард доллар эҳтиёҷ дорад. Дар шаҳри бандарии Мариупол як гурӯҳи низомиёни украинӣ сангар гирифта муқовимат ба нирӯҳои Русияро идома медиҳанд. дар Тоҷикистон соли ҷорӣ истеҳсоли гӯшт зиёд шудааст. тибқи маълумоти Вазорати кишоварзӣ аз моҳи январ то март наздики 11 000 тонна гӯшти мурғ истеҳсол шуд ки ин назар ба ҳамин давраи соли гузашта 44% бештар мебошад. дар айни замон истеҳсоли гӯшти чорвои калону хурд дар ин давра 3.5% афзуда беш аз 36 000 тоннаро ташкил додааст. тибқи пешбиниҳо мақомоти тоҷик нақша доранд ҳудуди 30 000 тонна гӯшт ва маҳсулоти гӯштиро ба хориҷа содир кунанд. инам дар ҳолест ки ҳоло нархи 1 кило гӯшти гов дар бозорҳои Тоҷикистон аз 65 то 67 сомонӣ ва гӯшти мурғ аз 35 то 45 сомонӣ мебошад. албатта бо назардошти музди миёна ки 1541 сомонист, на ҳар як оила бо чунин нарх гӯшт харидан метавонад. бештари фурӯшандаҳо сабаби гаронии нархи гӯштро ба болоравии қимати хӯроки чорво марбут карданд. бино ба иттилои Вазорати кишоварзии Русия, соли ҷорӣ ҳудуди 8000 муҳоҷири меҳнатӣ, аксаран зодагони Тоҷикистон ва Узбекистон метавонанд ба вилояти Астрахан барои корҳои мавсимии кишоварзӣ бираванд. Ба қавли вазорат, ҳоло ҳудуди 3000 муҳоҷир барои кор дар бахши кишоварзӣ патент дарёфт карда, барои ҷалби коргарон аз хориҷ аз 180 хоҷагӣ дархост ворид шудааст. вилояти Астрахан дар соли 2022 ягона минтақаи Русия мебошад ки истисноан барои кор дар саҳро ё заминҳои лалми барои сафарбар кардани муҳоҷирони корӣ имтиёзи зиёд гирифт. қаблан Вазорати меҳнат ва муҷиди Тоҷикистон гуфта буд ки дар 3 моҳи соли ҷорӣ беш аз 60 000 муҳоҷири тоҷик аз Русия баргаштанд ва зиёда аз 156 000 дигар дар рӯйхати сиёҳи ин кишвар қарор доранд. дар ноҳияи Восе бо ҳадафи ҷалб намудани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ба 44 нафар довталаби хизмати аскарӣ шаҳодатномаи ронандагӣ супорида шудааст. Ба гуфтаи сардори мактаби автомобилӣ, ин ҷавонон дар муддати 3 моҳ курсҳои ронандагӣ хонда дар давлати баҳорӣ ба қисмҳои низомӣ сафарбар шуданд. Довталабон ба ғайр аз омӯхтани қисмҳои эҳтиётии нақлиёт, инчунин ба машғулиятҳои ҳарбӣ, аз ҷумла ба қисмҳои ҷудо кардани автомат ва тирпаронӣ ҳам фаро гирифта шуданд. Дирӯз Вазорати мудофиаи Тоҷикистон эълон кард ки дар 3 ҳафтаи мавсими баҳории даъват ба хизмат нисфи нақша аллакай иҷро гардидааст.
дар Москав як табиби 30 солаи тоҷик баъди хатнаи номуваффақи навзод барои 2 моҳ ба ҳабси хонагӣ гирифта шуд. Ба навиштаи нашрияи «Комсомольская правда», падару модари тифли 1 моҳа барои анҷоми хатнаи фарзандашон дар хона табиберо даъват намуданд. Аммо аҳволи кӯдак баъди истифодаи доруворӣ якбора бад шуда аз нафаскашӣ мондааст. Ӯро дар ҳолати вазнин ба бемористон бурданд. Тифл ҳанӯз дар ҳолати беҳушӣ ва ё кома қарор дорад. нисбати ҷарроҳи ҷавон бо иттиҳоми расонидани хидматрасоние ки ҷавобгӯи қоидаҳои бехатарӣ нест, парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. зимнан ҳукумати Тоҷикистон аз 1 январи соли 2019 хатнаи писарон дар хонаро ки умдатан устоҳои касбӣ анҷом медоданд мамнӯъ кард. барои анҷоми ин амалиёт дар хона ҷарима пешбинӣ шудааст. дӯстони азиз, чун ҳамеша дар поёни барнома нигоҳӣ меандозем ба бозори қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. Бонки миллӣ барои имрӯз 1000 рубли русиро 158 сомониву 50 дирам нарх гузоштааст. арзиши $1 12 сомониву 50 дирам ва 1 евро 13 сомониву 61 дирам мебошад. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро дар ҳафтаи ҷорӣ ба поён мебарам. дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем. То мулоқот дар ҳафтаи нав хотиро эҳтиёт кунед ва истироҳати ба фароғат дошт.